Салом дӯстон, иҷора дар Туркия. Дар домҳои Истанбул духонага ё сехонага ба хонаи ба ремонт мешавад ба мебел, мешавад без мебел ёфтан аз 10,000 сомон тоҷикӣ сар мешавад ва пли коммунальная услуга отдельный хидмат месупориша примерно 400 сомон плюс минус вобаста ба расходи газ. Зимистонда расходш бештара, чем тобистон расход мешавад. Ва снимат кардани иҷора гирифтани комната хелам ҳастай. Як комната шабишин 2 нафар местан мешавад ки як нафар снимат кна 800 сомон тоҷикӣ як комната снимат карданаш мешавад ва коммунальный дар дохили ҳамин нархи комната. Барои бача снимат кардани квартира камтар мушкилай. Агар квартира ба мебел ва ба ремонт боша мушкилай, сабаби оне ки турков хат оиладор мегиранд.